салом алайкум бародарони азиз, подписчикони гиромӣ, сарбаланд боша. Ина имрӯз расидем хонасупорда, ина ако омадаган, ҳозир гап мезанем, агиҷо омадаган, ҳамаша чақчақ мекунем. дӯстон, ҳамиҷа як лаҳза бародарои азиз, мо бози навада шумо тавсия метаем. бародарои азиз, бози навда мошиноро тамошо кардеса, ина абзорш рафтеса, глауни шоҳҷоиза, мошини 2022 бародарои азиз. И бародарои азиз, касе ки бурд мекуна гарени экономична мошин нав пач карда. дӯстон, касе ки фораша пулша мегира, фораша бародарои азиз ҷои нимда як Range Rover ма шумода мехарам метам. И нарх навош дар Сомонтиҷи бибине, ай нарх навои Range Rover қимат ай дӯстон. Плюси и бо се тай дига Lexus, як тай дига Hyundai гибрид ай бародаро экономични мошинай, як тай дига Mazda шашай ба фикрам намедонам. Хайна хитон тамошо кардесе наворша дӯстони азиз. Бо плюс 160 тай дига конвертои пулай. Касе ки ҳозир билет мегира бародарои азиз, ай 10 та боло бигире, болои капоти мошинда як та iPhone 17 айнуму падарка карда меша. саломат боше. Ана ака мегзарем хонасупорда бародаро. И бародарои азиз, ай бози гузашта, ай бози ҳами хонае ки на дидесте, билет доштан, мақсад хонара бурд кардан. Имрӯз расидем ба рӯзи хонасупорӣ, мошинора диде супорданша тамошо карде. Ана ки ина видеои хонасупорӣ. ассалому алайкум. Чихе ака соз хуб, саломатиё хуб, авло соз. ассалому алайкум соз ака хуби. салому алайкум соз ака хуб, саломатиё хуб. Ина ака мақсад хонара ба фикрам анами хидат бурд кардия, ка ҳамия даиҷа монамиша. Як хонара бурд кардаган. Айгиҷо омада шумо айни ҳол? мо аз вилояти Сӯхт, шаҳри Хуҷанд, ноҳияи Боҷон Ғафуров, ҷамоати Муҷӣ, кӯчаи Ғалаба 14. Ина шумо айш мақсад ай Хуҷанд, ай вилояти Сӯхт омаде, ҳами бози чӣ хебда дар ҳақиқатан якм бовар карде, накарде? Бале, ман ай бозии гузашта шумо билет доштум, хай набаромад, идоф билет ҳам гирифтем. Ҳозир ай Москва нав омадем. хитон гав зада биде. Ина бародарои инҷа абзори ки ина ман мондесам тамошо карде. ҳамин бача канали Иқболтаё занг задестем сози ака тенҷи. Ошкур ҳаман ҳамо файда. Ай канали мо чанд та билет дори ака? Билет ростигам намедонам, ака бисёр гирифтик. Игидо 20 зиёд ба фикрам. Чанд та 20 зиёда? Сита. фаҳмо ака, ара ака нига рақамои билети дака медони чанда? бача худш гап задага дар дери мошин қати не хидат дада. ҷӯрам будем. қати анами касаб дай на абзорша тамошо кина, неким билета билети не мақсад бародар бидай. Ному насабтон ака. Ном насаб Махкамов Назирҷон Наимҷонович. Махкам Назирҷон Наимҷонович. Мақсад ба падар модар мегирифте меомаде ҳане падар гуфтем, падар осика дар масъалаи роҳ камтар танқисӣ мекушанд, розӣ нашуданд. Ба ҷои падар мана бачаи амаким. шумо бача амакишон мешаванд сози ака. хуба шумо айгиҷо меша ака? мо ай хуҷанде мекин ҷои корму дар ҳамҷа. ҷои кортон дар Душанбе. ай хуҷан айгиҷош меша шумо? ҳамин адреса гуфт мо 14 аша ҳамхонаем. ҳамхона. раиси маҳаллатон ки ака? раиси маҳалла гапарос ма 5-6 сол дамҷим. хизр даис зиндагӣ дорӣ. раиси маҳаллатон? раиси маҳалла Ҷураев Уктамҷон. Ҷураев Уктамҷон. Ина бародаро раиси маҳаллашон Ҷураев Уктамҷон, ай кадоме ки ягон самнени доре барои нами шаҳри Хуҷанд, мақсад Ҷураев Уктамҷон бо ҳама чизи қишлоқа раиси маҳалла медона бародаро. мо барои ка ҳар ма бозида раиси маҳалла мепурсем. ана ки микрофона даиҷа мебинем ака, чақчақ мекунем. хитон чанд та билет доште ака? ман 30 дона билет гирифтам. 30 дона билет. кадом рақамтон бурд кардага? рақами 12488. саломат боша ака. ана ака нигоҳ кунед ака, мо насиб шояд ба наздикиё агар ба Хуҷанд сафар карданем, мақсад уҷа рафта як ҳам ба мошина ҳам барои кор, агар имкон боша номерои мо сахран мекунем, мо мерем бо дарамҷа қати падаршон гап мезанем, беҳтарин меша. ва дар телеграм мепартем. чӣ гуфтем? мешавам хебария беҳтарин меша. мо хумон ҳамуш сафар дорем насиб карда боша. бародарои азиз, ина ай хонара месупорем. дӯстони азиз, ма ба дили пир гап мезанам. дӯстон кадоми хоҳа ҳамаи ҳами бурд кардагия мода занг зане, тафтиш куне ба хонаҳошон ра мақсад иншоалло бози честна бародаро. касе шуморо фреб мекуна, насиб накуна бародаро. мақсад чизе ки ман гап мезанам реал нигап мезанам. ай пеши худам ягон қасами дурӯғ намехӯрам. бо ина бародаро омадаган хичон и ака мега ки якам падармон бовар накарданд ки ҳамин хона мисол бурд кардаги бачада. ина дар ҳақиқатан бурд кардан. ҳозир бо мо Хуҷанд ки рафтем, қати падаршон ҳатман ҳамсӯҳбат мешавем дар
канал мепартем. муборак ша ака хирсандида истифода бари энергии рака муборак ша шумо дам ака муборак ша шумо чӣ мешашаи бародарда ҳансимшон меша як то 11 тамом каде қати кор мекунам. ҳамон шаваи қиғоз кардиам ҳадда мо будим ҳамин рӯз шаҳр дуни ваянда муалланда 13 будин телефон кард ки ошно мошинат ки биё шаҳре болте телефон кадос мошин ки гифта ошно дуни шаҳр ба рафте сони шумо телефон ки ҳамин рӯз хурсанди дам додем то 4 саҳар шидем не ошно ки салома муборак ша ака мардуме ки ҳами сам гузоштага ё мардуме ки ягон мисол ами хай нема худат мардам да ака чӣ гуфтани ака не худат чизе минени тай худат бугу ака акун мана бози давомаш ба иштирок кунанд мана бози вай ҳаққони мана бурдим реални мана тӯри будааст чанда боз кардим билет гифтим номумед шудим хай мана насибаш ба промад хона мана айка бурдим не хай хирсанди дар истифода бара и акара масали ҳансимшон нақл карданд ки дар ҳақиқатан масад ҳами эҳтиёҷманд буда ҳами хастан худат гуфти мисол и бача нагуфтам мада худаш нақл кард барам хирсанди дар истифода бара муборак ша худам муборак ша бозам гап нест ака хитам барои омадагид масад бари бача ма карда будагид саломат бошед дӯстони азиз ане поёнда номерое ки дидест айбозӣ навай касе ки билет мегира ҳозир ҳаракат кине ки болои ҳар як капоти мошинда я айфони 17 падарка бародаро мо хона ренем бародар да спордем дӯстон ина ака қати бо чахчахада мерем и хонаша нишон метем биё ака худат биё ака масад худат ғолиби бурдкадагӣ саломат боши ака як бор дига ина худат дар ин хона баҳри мардуме ки сам гузоштага аз сухан бикун шери нар чизе ки мисол худат ки гуфтани инаме бозӣ чӣ хебуда худат чахчахи ман чӣ гуфтини аввалаш ин подписчико касе ки билет мегирад ан канали футбол тв ноумед нашаванд хай як рӯз не як рӯз пас мебароятам бозӣ хай бозӣ ай насибу тақдир ай ҳичи гуфта намешавад инбе мебарояд ноумед шудан накун нест аввал аст хай на саломат боши номи худат чӣ буд назирҷон акай назирҷон хай насиб хирсандӣ дар истифода барӣ бо мардуме ки дар ами гуфту гапо ки мери мебинӣ бо чизе ҳаста ҳақиқата худат гап мезанӣ бародарои азиз айбозӣ навбатӣ ҳатман самтона гузоре касе ки 10 та билет мегира плюс 1 та падарка бо болои капоти мошинда як айфони 17 падарка дӯстони азиз ҳатман бародаро розӣ боша ин акара масад ҳансимшон худшон ягон чи нақл накардиянд ҳансимшон гуфтанд ки шароитш набуд айраси омадиам ба наздикӣ гуфт ҳамин шароит масад дар ҳақиқатан набудаем бача ҳамин касе ки ҳамин бозида билет мегира бурд мекуна масад ё бурд мекуна ё бой мета ҳамин аслан мардуме ки сам мегузоранд шароит мисол неста ба ҳамин хотир одаме ки мисол пулдори сахт боша бизнес мекуна як кор дига мекуна барои ҳамқа ҳатман дуогӯ боше розӣ боше дӯстони азиз чизе ки ҳаста бардоро ҳақиқата касе шуморо фиреб мекуна насиб накуна дӯстон ака бозам муборак ша хирсандӣ да истифода барӣ ине калитои хонат ҳамеша дар рӯзи хирсандӣ истифода барӣ насиб бародаро рӯзои наздик видеои нав ай тарафи вилояти суғд меша уҷа мо ҳам мошинда мерем ҳам хонаи бародар мерем қати падаршон бо ҳам суҳбат мешем отдельно ролик дар ҳамин канали телеграму ютубу инстаграм аги ҷо ки ҳамия дидесем мебура худованд ҳар як шумо ва аҳли оилаи шуморо нигаҳбон боша дӯстон ҳар ҷое ки боше сарбаланд боше аҳ муҳтоҷи номардон нашавед саломат бошед